дар мавсими ҳосилғундорӣ катбониҳои шаҳри Левакан сабзавоту мевагиро ба миқдори зарурӣ консерва намуда дар фасли зимистон аз он самаранок истифода мебаранд. Имсол низ сокинон бо истифода аз шароити мусоид дар ҳар як хона аз помидору бодиринг, карам, мевагӣ ва дигар намуди маҳсулоти кишоварзӣ хӯришҳои гуногун, мураббо, консерваҳо ва шарбату афшура омода карда истоданд. Мо ҳозир ҳама каса барои як намуди шакаров, масалан райҳон, пиёз, қаланфур тез, ширин, помидор, сирпиёз реза кардесем намуди шакаровимонро тайёр мекунем. Тайёр кардани ҳар як хӯрок ҳолатҳои дурусти худро дорад. Вақте ки мо дар дека андохтем, баъди ҳамин ҷӯшидан бо 5 дақиқа дига меҷӯшонему, баъд ба банкаҳо гирифта маҳкам мекунем. Катбонуҳои шаҳраку деҳоти шаҳри Левакан асосили заминҳои назди ҳавлигиашон самаранок истифода бурда барои консервакунонии сабзавоту меваҷот қариб ки аз бозор харидорӣ намекунанд. Ҳамаи маҳсулоти захира намудаи онҳо маҳсули дастранҷашон мебошад. Дар заминҳои назди ҳавлигӣ қариб ҳамаи намуди меваҷоту сабзавот аз қабили помидору бодиринг, қаланфури булғорӣ ва лӯбиёдонагиҳо парвариш ва аз он самаранок истифода бурда дар шакли консерва аз ҳар як ногӯи онҳо дар як сол то 100-150 адад дар қутиҳои шартӣ махсус бастабандӣ менамоянд. Аз ҳамин маҳсулотое ки дар замин мешавад, мо дар даруни ҳамин шакаров ё звераво ё меандозем. Ҳар сол мо аз ҳар намуди хӯришҳо ва нӯшокиҳо аз 200 то 250 банка маҳкам мекунем. Агар итари ҳамаро ҳисоб кунем, мумкин 700-800 банка маҳкам кунем. тавре ин катбониҳои ҳунарманд изҳор медоранд, ҳангоми тайёр кардани маҳсулоти консервагӣ бояд қоидаҳои гигиенӣ риоя гардида, банкаҳо бо сарпӯшҳояшон дуруст тозаву тамиз карда шаванд. Бояд гуфт ки дар вақти тайёр намудани маҳсулоти консервагӣ, сабзавоту тармеваҳои тару тоза беиллат ва босифатро интихоб намуда дар оби тозаи бехатар шустан лозим аст, зеро истифодаи маҳсулоти нодуруст ва дар шароити хона консервашуда риоя нагардидани шароити нигаҳдории он хатари гирифторӣ ба бемории ботулизмро зиёд мекунад. ҷиҳати пешгирӣ аз паҳншавии бемориҳои сироятӣ бахусус ки бемории ботулизм айни зам айни ҳол дар ҳолати консервакунонӣ ба вуҷуд меояд, бештар дар байни аҳолӣ мо корҳои фаҳмондадиҳӣ мебарем. Масалан бемории ботулизм агар ҳар як шахс сатҳи маърифатнокии тибби санитарии аҳолӣ бояд риоя карда шавад. Агар ҳамин банкҳое ки мо консерва мекунем аз маҳсулотҳои ғизоии маҳалли дастрас, яъне ба монанди меваи сабзавоте ки мо омода мекунем, бояд сараввал ҳар як занро зарур аст ки ба қоидаҳои беҳдоштӣ риоя кунад, чунки вақте ки вай ғизо омода мекунад дар шароити муҳити хона, меваву сабзавотҳое ки вай омода мекунад бояд дар оби равон шуста шавад, чунки бемории ботулизм тариқи чангу хок метавонад баъд ана меваву сабзавотҳо шинад. захираи маҳсулоти кишоварзиро барои гузарондани давраи зимистон сокинони шаҳри Левакан бо тарзу намудҳои гуногун анҷом медиҳанд ва зимни мушоҳидаҳо ҳарчанд онҳо омодагии хуб ба зимистонгузаронӣ дидаанд, аммо ҳамоно бо пухта расидани дигар намуди зироат аз ҷумла навъҳои дигари сабзавоту мевагиро интизоранд, то боз ҳам хӯришҳои гуногун ва мураббою нушобаҳо барои таъмини эҳтиёҷоти оилаи худ омода намоянд.